ассалому алайкум ба ҳама подписчикои Саудотеҷе ва мухлисои бачаи очкидор. Ҳама каса бардруи азиз созен тинҷен апашко шумоам созен тинҷен зинда бошен. Шумо тамошо кардесен канали Саудотеҷе бачаи очкидора. Ихели канал дар YouTube яктаҳай бовар куненда. бадруи азиз имрӯз 7 апрели соли 2025 1000 рубли урусӣ баробар ба 125 сомонӣ 1000 рубл 125 сомонӣ будай. дар имрӯза видео мошинҳои Opel, Tico, Toyota, Mercedes, электромобил ва дигар хел мошинҳои арзон қабул кардем. ҳозир барои шуморо якта ба якта нархошона гап мезанем. ва форатон ки ай ҳами канали мо мошин, хона ё квартира бихарен, дар канал подписаться кунед. Ним поёнда кнопкаи подписация ку ҳамура бижқен ке ки мисол ма видеои нав кардам телефони шумода мерава. Ана ка мерем устуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, лабай мошиноро диде? ҳо дидум. Ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия. дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирд атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. бача ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр дар омада дигар ҷойҳо ноҳияҳои гирд атроф ва умуман ноҳия умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. не гарантия. бале, нувера ҳакои бобош шумо фаҳмидем. ин рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ будаи. шумоам занг бизанед, дар хонатон чои талх хӯрда истироҳат кунед, бор худаш меомадай. бардруи азиз ядона лайкира барои меҳнатҳои мо бичқен ва навори моро то охирша тамошо кунед. дӯстони азиз, Mercedes компрессор идеални состоянии дай мега. соли баромадаш бардруи азиз 2009. соли мошин 2009 будай. сӯзишвориш бензин, моториш 1.8, коробкаш автомат. ана бардруи азиз балонош 95%, хадавоиш мега 100%, ҳуҷҷатош ҳамаш ҳастай, савдо дар назди мошин. бардруи азиз қарор дора дар Подмосковида, город Митишида қарор доштай, Подмоскови, город Митишида. нарша гуфта ки 1 миллион 100 000 рубл бугу. 1 миллион 100 000 рубл ба суми сомонӣ ҳисоб китобиш кардем 140 000 сомонӣ мешидай. бардруи азиз номери телефонаш ҳастай, дар ин рақамҳо WhatsApp дора. занг бизанед, Mercedes компрессор 2009 сола бихарен. нархи зур айнекӣ. як мошини арзони дигара ба музикаи чакчаки борон гӯш кунед. бадруи азиз, мошини десен Mercedes Sechka, соли баромадаш 1995 солай. сӯзишвориш бензин ва гази евро 4 кор мекуна. абъём моториш 1.8 литра, коробкаш автомат. фаҳмидесен бадруи азиз, моториш 1.8, коробкаш автомат. ана балонош меган навай, хадавоиш 80%, ҳуҷҷатош як тақрибан 8 моҳи дига дора. утилизатсияам кардагия мега соҳибаш. монитор задни камера дорад, 4 дараш электропакет, печка, кондитсионерам дорад. дӯстони азиз, мошинча фасони хушрӯ будай. бардруи азиз, қарор дорад дар шаҳри Бохтар. нархи мошина ана соҳибаш гуфта ки 46 000 сомонӣ бугу. салон шуам бардруи азиз, тозаи хушрӯай. нархи мошин 46 000 сомонӣ. ин рақамҳои десен бардруи азиз, ана мегафонай WhatsApp дора. марҳамат, харидоро занг бизанед. дар видеои пешна бисёре бардро гуфта буданд ки ягон трактори арзон бимона кай Саудотеҷе, гуфтум гап нест. бадруи азиз, мақсад чӣ мошин дар кораи трактор дар кораи чӣ хеле мисол мошинои ана КамАЗ дар кор боша, мошинои майда дар кор боша, номоша дар комментария бинависед. ма дар видеои оянда насиб иншоалло арзоноша барои шуморо реклама мекунам. бардруи азиз, трактор T40 будай, дар ҳолати корӣ қарор дора мега. соҳиб гуфтагия ки T40 дар ҳолати ана корӣ қарор доштай, мегири кора мисол сар мекунӣ. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. нархиш 25 000 сомонӣ. харидоро яниқ занг бизанед.
бардуи азиз мегзарем ба 4 эълони имрӯза як мошини арзони дигара гап мезанем, баъд дига хел мошинуда мегзарем. дӯстони азиз, Toyota Vitsy соли баромадаш 2007, сӯзишвориш бензин, моторош 1.3, коробкаш автомат. балонош меган навай, нав пачка буда балонош, хадавоиш зурай, без ключавои дост позитсиони азиз, яъне ки старт-стоп, 4 дараш электропакет, монитор дора. бардуи азиз, бисёр мумкин бидонед мошинои гарани камрасходани мошино дар 100 километр 5-6 литр бензин мехӯрда мега соҳибаш. бардуи азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар, нархи мошин 58 000 сомонӣ будаи. урӯ сомонтиҷиро аҳамият додум, ҳамин мошино 65-70 000 мондагиянд, не ки якада срочни пул дар кор будай, 58 000 сомонӣ нархша мондагияй. занг бизанед харидоро. бардуи азиз, агар шумо замин, хона, квартира, мошин чизе ки барои фурӯш дошта бошед, метавонед ки дар нами рақамҳои десем бардуи азиз дар WhatsApp шурӯъ кунед ва барои харидорора рекламаи зуруш мекунем. бардуи азиз, мегзарем ба 5 эълони имрӯза, бо диққат гӯш кунед. бардуи азиз, мошини беҳтарина гап мезанам. бовар ки хеле мошин дошта бошӣ, ҷура бисёр пайдо мекунӣ. бардуи азиз, Toyota Camry 2 солаш 2009, сӯзишвориш бензин, мотораш 3.5, замин намекана, коробкаш автомат. дӯстони азиз, соҳиби мошин маълумот додааст ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. состояниш беҳтарина, яъне дискачаҳои фасон задагӣ, рангаш сиёҳ, тонировка, панировка мумкин дошта боша. хай занг мезанед мепурсед. бардуи азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 98 000 сомонӣ будаи. 98 000 сомонӣ. занг бизанед бардуи азиз, аспи сиёра бихарен. на самом деле асп пайда, мошинчаҳои гарани хушронакӣ. мегзарем ба 6 эълони имрӯза. касе тамошо кардеса, бигӯ ҳоака тамошо кардеса, амакаи Саудотиҷи, бачаи очкидор, давомаш будӣ. бардуи азиз, Kia K5 соли баромадаш 2013, сӯзишвориш ана гази холӣ будай, мотораш да, коробкаш автомат. соҳиби мошин маълумот додааст ки ассалому алайкум, ҳуҷҷатош 1 сола утилизатсия дора, мотораш мега 100%, 4 баллони 90%. харидори аниқ мега занг бизана, беҳуда занг назанед мега. фаҳмидесем бардуи азиз, беҳуда мақсад ғам натен. сӯзишвориш гази холӣ. ана 2013 Kia K5 дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархиш 80 000 сомонӣ. 80 000 сомонӣ. бардуи азиз, агар шумо замин, хона, квартира, мошин чизе ки барои фурӯш дошта бошед, метавонед ки дар нами рақамҳои десем бардуи азиз дар WhatsApp шурӯъ кунед ва барои харидорора рекламаи зуруш мекунем. мегзарем ба 7 эълони имрӯза. бардуи азиз, хотири ҳамин тикои арзон як дона лайки бепала биҷиқен мо ҳам хирсаншем, як рӯз пас барои шуморо наворои зур кунем. бардуи азиз, Daewoo Tico солаш 1996, сӯзишвориш бензин, мотораш 0.8 мега, коробкаш механика. соҳиби мошин маълумот додааст ки мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. 4 та баллони нав, мошин дар ноҳияи Масчоҳ қарор дора мега. дар ноҳияи Масчоҳ. харидори аниқ мега занг бизана, бо як камтар арзон мешидаи. бардуи азиз, нархи мошин 23 000 сомонӣ. чӣ хеле ки гуфтем, ана мошин дар ноҳияи Масчоҳ қарор дора. марҳамат, харидорои аниқ занг бизанед, тикои арзонака бихарен. дӯстони азизам, чӣ хеле ки дар аввали видео гуфтам, мошини электромобилам ҳастае дар ин видео. марҳамат, тамошо кунед. касе тамошо кардеса, бигӯ ҳо ака тамошо кардесам, ай газ бензин да бигзар, баъд ай бензин электромобил да бигзар. дар комментира бинависед. бардуи азиз, ана Wellmaster EX5 соли баромадаш 2020. сӯзишвориш бардуи азиз, хай мисол қувваи барқатия, мисол заряд мемонӣ, 400 км гуфтагия мегардӣ. моторош 5.6, коробкаш автомат. соҳиби мошин маълумот додааст ки мошин дар Душанбе нав доромад, зарядник дора мега, дамашни полик доштай, запас ходаш 400, мисол утилизатсия ҳам кардагӣ будай. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархиш 93 000 сомонӣ. харидори аниқ занг бизанед.
ана ки бардруи азиз ку ки лайка на ҷиқидай эохи ки лайка ҷиқидай комментиярада ку бинависем бардруи азиз ма бинам ку чам касем зинда буш шеринар иба навори мошинҳои фурӯшии имрӯза форат ки видеои мата да биравай не поён на кнопкаи подписатсия унамура биҷиғохи ҳам кнопкаи подписатсияра биҷиқ ке ки мисол ма видеои нав кардам телефони шумода мерава ва агар ягон кас реклама дошта бошен замин хона квартира мошин метавонед ки инами рақамҳои десен танҳо дар ватсапш равон кунед ин рақамҳо бардруи азиз мақсад ана куштагия фақат ватсапш кор мекунад мақсад мошин дорен хона дорен квартира дорен чизе ки барои фурӯш боша магазин чизе ки боша танҳо дар ватсапш равон кунед мо дар видеои оянда хайр рекламаро тамошо кардесен охи савдотире дар ютуб як даҳай кароли гавзанай бадруи азиз то видеоҳои оянда худованд мо шуморо нигаҳбон боша хаяка Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.